Киро мекобӣ? Холаҷон. Устодро мекобӣ? Ҳа, бале, бале. Аммо ӯ дар ин вақт дар хона намешавад. Ин духтар кӣ бошад? Дар хона нест яъне? Ҳангоме ки дарро накушода бошад, яъне ки нест. Бале, дуруст. Майлаш, то омаданаш ман дар ҳаминҷо интизор мешавам. Ӯ дер меояд, духтарам, интизор нашав. Майлаш, интизор мешавам. Худат медонӣ. Раҳмати калон. Ин духтар кӣ бошад? Худоё, мечкони девона. Бахшиш, шумо кӣ ҳастед? Киро кофта истодаед? Аз шумо мепурсам, зуд ба саволам ҷавоб бигӯед. Кӣ ҳастед гуфта мепурсад, яъне мечкона ҳам намедонад. Ин кӣ бошад аҷаба? Ман аз куҷо медонам? Зери коса ним косае ҳаст. Мебахшеду, аммо кӣ будани манро шумо чӣ кор мекунед? Ба шумо ман бояд ҳисобот диҳам? Албатта ки медиҳед. Модом ки дар боғчаи ин хона ҳастед, ҳисобот медиҳед. Яъне шумо кӣ ҳастед? Дар ҳавлии номзади ман ин тавр бароҳат менишинед. Чӣ? Чӣ? Номзадам? Номзадам мегӯяд, а? Чӣ хеле номзадатон? Ҳамин хел номзадам. Аниқтараш шавҳарам. Ӯ дар асл шавҳари ҳақиқии ман аст, фаҳмо? Чӣ хели шавҳарат? Чӣ хели шавҳарат? Кай ман хонадор шудам? Э, шумо кӣ ҳастед? Ба ӯ кӣ мешавед? Ман ба Аҳмад хонадор мешавам. Аҳмад гуфтед? Аҳмедаш ки аст? Ман барои Зиё омадам инҷо. Зиё? Зиё кӣ аст? Яъне инҷо хонаи Аҳмад Шимшек аст. Зиё гуфтани шахс нест. Аҳмад Шимшек гуфтед? Зиё? Зиё, Зиё гуфта аз пасам давида омад ку ҳамон духтар аст. Баромада манро бо касе монанд кардед гӯям. Ҳа, шумо худатонро бисёр зирак фикр мекунед. Зиё гуфта ба Аҳмадҷони ман чанд гап партофтанед, а? Дуруст фаҳмидам. Баъд ман ба ин бовар мекунам? Намекунам. Рав ҷонам, ба дигар ҷо рав. Дурӯғ. Дурӯғ гуфта истодаед. Бале? Ӯ ба шумо гуфт ки ман дар хона нестам, ҳамин хел? Ҳамин ҷост. Зиё! Зиё! Дарро кушо, ишқам! Чӣ кор карда бошам? Майнаам ҳам дар ҷояш нест. Чизеро дар ёд надорам. Худоё, тоба! Чӣ илоҷ? Боз ба сарам ягон бало наояд, хубаш дарро накушоям. Медонам, ман бояд ин корро намекардам, аммо ҳама ин аз пушти бобоям аст. Медонам, дар ҳамин ҷо ҳасти, дарро кушои. Ай ба худо ки ин духтар девона аст, гапро намефаҳмад. Лутфан бас кунед ин коратонро. Дар ин ҷо Зиё пиён нест. Дар ин ҷо шавҳари ман Аҳмадҷон зиндагӣ мекунад. Инро бин, ҳоло ҳам шавҳарам мегӯяд. Дигараш якравиро гирифта ки ин Зиё аст. Э, фақат маро девонаҳо меёбанд. Зиё, хоҳиш мекунам, зудтар дарро кушо, маро азоб надеҳ. Илтимос, кушо, кушо. Илтимос, ба ман нигоҳ кунед, хонум. Ба ростӣ дар ин ҷо Зиё гуфтани кас зиндагӣ намекунад. Дар ин ҷо Аҳмад Шимшек зиндагӣ мекунад. Як одам Аҳмад Шимшек аст ё Аҳмад Шимшек нест. Яъне дар ин ҷо Аҳмад зиндагӣ мекунад. Зиёи ту дар ин ҷо нест. Дар ин ҷо худатро беҳуда ғам натӣ. Яъне рафта ӯро дар дигар ҷо ҷустуҷӯ кун. Як одам ду кас шуда наметавонад. Аз рӯи мантиқи Аристотл ин ғайриимкон аст. Э, файласуф, бас кун гапзаниро. Нигоҳ кунед. Ин хонум гуфтанд ки устод ин ҷо зиндагӣ мекунад. Зиёи ман ҳам устод аст. Э, устод Аҳмад ҳам устод аст. Яъне шавҳари шумо устод аст гуфта ҳоҷати ин ҷо зиндагӣ карданро надорад. Як сония мепурсем. Иҷозат диҳед як чизро аз шумо пурсам. Бипурс. Ин ҷо устод Зиё зиндагӣ мекунад? Не, духтарам. Дар ин хона устод Аҳмад зиндагӣ мекунад. Зиё гуфтани касро надидам ва намешиносам. Афсӯс ки ин духтар устод Аҳмадро пеш аз ту гирифтааст. Аммо устод Аҳмад агар туро медид, мумкин туро ҳам маъқул мекард. Аммо гӯш кун, духтарам. Устод Аҳмади ман устоди дин аст. Ӯ бо ту духтар ин хел кор намекунад. Ҳаргиз, духтарам. Холаҷон, шумо хато карда истодед. Бе ҳамин ҳам мулло Зиё устоди ҳақиқӣ нест, сохта аст ӯ. Устоди сохта? Устоди дин сохта мешавад магар? Э раве, ин духтар дар ҳақиқат девона аст. Хайрият ки дарро накушода. Мечгони девона намерасид ки боз инаш пайдо шуд. Ба ҳолашон бингарид. Уф! Яъне чӣ хел? Устод Аҳмад 10 сол боз дар ин ҷо зиндагӣ мекунад. Чӣ хел сохта? Чӣ хел устоди сохта? 10 сол? Бале. Шумо ақлатонро хӯрдед. Мо 12 сол боз бо ҳам кор мекунем. Шумо чӣ хел тавонистед ӯро устоди сохта бигӯед? Ҳамкор гуфтед? Бале. Тамом. Бале, Зиё аз ман хафа шудааст. Барои ҳамин дурӯғ гуфта истодааст. Лекин ман медонам ки ӯ дар ҳамин ҷо аст. Зиё! Биё лутфан, кушо дарро, биё. Хоҳиш мекунам, кушо, азизи дилам, ишқам, лутфан. Ай бешарм, ишқам мегӯяд. Илтимос, хонум, равед. Ба дигар дар рафта ишқам гӯед, аммо дар ин дар ишқам нагӯед. Илтимос, аз ин ҷо равед, лутфан. Лутфан. Шумо чӣ кор мекунед? Хонум, бахшиш, як тараф истед, ба Аҳмад Шимшек нома омадааст. Раҳмати калон, бародарҷон. Мана нигоҳ кун, болои номаро хон. Инро ҳам гир. Гир хон. Чӣ хела? Касе ки ин суроғаро ба шумо дода бошад, рафта аз он пурсед. Касе шуморо аҳмақ кардааст. Чӣ хел? Рав, духтарам, рав. Рав аз ин ҷо. Ишқатро аз дигар ҷо ёб. Рав. Ай, бисёр дар ҳаяҷонам. Худоҷонам, иншоалло домулло Зиё Зуҳроро мебахшад. Агар оилаамон инро фаҳмад, чӣ мегуфта бошанд, а? Бобоям чӣ хел домулло Зиёро қабул мекарда бошад, а? Уф, ай. Чӣ кор буд? Мелис, Мелис, ту бо ман чунин кардӣ? Ин ҳамаш кори Мелис аст. Ман фаҳмидам. Не, устод аст. Не, Зиё аст. Ӯ яъне ба Аҳмадҷони ман чангак партоӣ омадааст. Аҳмадҷон! Аҳмад! Устод Аҳмад! Сенанҷон, духтарам, чӣ хел? Ин ҷо ба ту маъқул шуд? Бисёр маъқул шуд, ташаккури зиёд. Боз акам дар барам аст, аз ман хушбахттарин касе нест. Ин хушбахтиро мо аз амаки Акрам қарз дорем. Гарчи қарзамро дода наметавонам. Ин чӣ гап аст? Қарз, қарз. Дигар ин гапро нашунавам аз даҳонат, фаҳмидӣ? Биёр, биёр. Боз ҳар куҷое ки хеш дошта боша, онҳоро ҳам биёр. Як ду ҳуҷраи холӣ дорем, онҳоро ҳам дар ҳамон ҷо ҷой мекунем. Тулин буҷуддам то. Чӣ тулин? Мелис, Зуҳро куҷо шуд? Ҳоло ҳам дар боғча аст? Чиз, бобоҷон, мо дар боғча камтар суҳбат кардем. Ӯ хуб аст, хавотир нашавед, бобоҷон. Албатта гап мезанед. Дар як хона қаҳр кардан намешавад. Охир шумо апаву хоҳар ҳастед, медонед, духтарҷони ман. Иншоалло ба назди домулло Зиё расидааст. Дигар ба худкушӣ даст намезанад. Худоҷонам, қариб буд ки худашро мекушт. Чаро инро ба ман чӣ хел раво дидӣ, Мелис? Чӣ хела? Ту ин қадар инсони паст будаӣ. Ҳамамон бояд ба Зуҳро ёрдам диҳем. Бечора Зуҳро. Вай аз барои келаси беномус ба чӣ рӯзҳо расид? Калта келас ба Зуҳро. Хоҳараш бетул бошад, Ба хуну пӯсти Сами даромадааст. Тулинҷон, лутфан. Ҳа, чӣ? Дурӯғ аст магар? Аз пушти ӯ медавӣ ку? Тулин там патаналат будай ту. Хонум Тулин, акаш дӯст бошад, хоҳараш чӣ гуноҳ дорад? Вай духтур аз рӯи дидагиам ва медонистагиам як духтури боақл аст. Бале. Ташаккури зиёд, амаки Акрамҷон. Барои гуфтаҳоятон сипосгузорам. Албатта. Акаҷон, Бетулаш ки аст? Хоҳарҷон, ба ту баъд мефаҳмонам. Зиёи сохтакор Самиро парешон кард. Аз имрӯз эътиборан номи Зиёи беномус дар ин хона гирифта намешавад. Аммо бобоҷон. Чӣ? Яъне ӯ дар ҳақиқат Зуҳроро дӯст медошт, ҳам барои Зуҳро ҳаёташро фидо кард. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Ту домулои сохтакорро пуштибонӣ мекунӣ, а? Мелис, ту медонӣ чиҳо гуфта истодаӣ? Чӣ сафсата мегӯӣ? Аз куҷо баромад ин фикри тарафдории Калтакелас? Раваду фикри шумо нодуруст бошад. Яъне Зуҳроам ӯро дӯст медорад. Агар Калтакелас бад мебуд, аввал Зуҳро ӯро рад мекард. Фаҳмидед? Як бор фикр кунед. Мелис, хомӯш шав, мегӯям. Номи ӯ беномуси дузди сохтакор дигар дар хонаи ман гирифта нашавад. Ба ҳамаш ҷавоб медиҳӣ, Мелис, медиҳӣ. Роҳ кушод аст, беақл. Ҳеҷ кас нест. Аҷабо зиё гуфтани одам кӣ бошад? Барои чӣ ҳама манро зиё гуфта ҷиғ мезанад? Дар мактаб ҳам вай писар маро зиё гуфта фарёд кард. Ӯ кӣ бошад, а? Кӣ ин қадар ба ман монанд аст? Бисёр хавотир шудам. Кӣ бошад ин мард? Уф, кошки зиё мебудаму ба ҷои мижгони девона ин духтарро таклифи хонадорӣ мекардам. Э, худоҷон. Аҳмад? Вай зан кӣ буд, ҷаноби Аҳмад? Хонум Мижгон, кадом зан? Туро як сол интизор шудам, Аҳмад. Як сол. Чашмонатро кушода. Аввалин шуда маро бинӣ гуфта моҳҳои дароз аз наздат нарафтам. Барои ҳамин устод Аҳмад сокит истед. Гӯш кардан намехоҳам. Намехоҳам. Хонум Мижгон, гӯш кунед. Мелис, гапҳои задагиятро оё гӯшҳоят мешунаванд? Ҷасади палиди вай одам дарди сари мо шудааст. Ту ин ҷо ӯро ҳимоя дорӣ. Аз пушти ӯ Зуҳро ба ҷонаш зарар мерасонд. Ман қариб наберамро аз даст додам. Амаки Акрамҷон рост мегӯянд, Мелисҷон. Ҳозир як фикр кунам, агар домулло Зиёдулло намемурд, Зуҳро хурсандтар мешуд ва ман бо Бетул хонадор мешудам. Аз хавотирӣ мекафам, акаҷон. Ки аст Бетул? Бо кӣ хонадор шавиятро ман ҳаққи донистан надорам? Гуфтам ку ба ту бад нақл мекунам. Аммо бобоҷон, ҳоло агар Калтакелас зинда мебуд, Зуҳро хурсанд намешуд. Хомӯш, хомӯш ва беҳуда гап назан. Ё ин ки ту бо ин фикрҳои бемаъният сари Зуҳроро гаранг дорӣ? Чӣ алоқае дорад, бобоҷон? Яъне ман мехоҳам, ки Зуҳро хурсанд бошад, тамом. Ин тавр шуданаш рост аст, яъне? Албатта, бобоҷон. Вай ҷангу ҷанҷолро дар гузашта монд. Зуҳро рӯзҳои мушкилро гузаронд ва ман дигар ғамгин шудани ӯро намехоҳам, бобоҷон. Мелис! Ба ман ин номаъқулиро чӣ тавр раво дидӣ, Мелис? Чӣ тавр? Инашро хонед, инашро нависед. Ин дарси гузашта набуд? Хонум Мижгон, хонум, хонум Мижгон. Хонум Мижгон, хонум Мижгон. Мижгон, маро нигоҳ кун. Хонум Мижгон. Миҷгон, лутфан. Чӣ гап шуд, Зуҳро? Ман чӣ кор кардам, а? Чӣ кор кардам мегӯӣ? Ту худат беҳтар медонӣ, ки маро чӣ кор кардӣ. Ту бо ҳиссиёти ман бозӣ кардӣ, аз ман қасос гирифтӣ, мефаҳмӣ? Зуҳро, духтарам, чӣ шуд? Зуҳро, чӣ гап аст, духтарам? Чӣ хел интиқом гирифтан? Зуҳро, чӣ гап шуда истодааст? Ман намефаҳмам. Ман мурда истодам, Мелис, ман аз азоб мурда истодам. Ту инро дидаву дониста аз ман қасос гирифта истодаӣ. Ту инро чӣ хел раво донистӣ? Чӣ гап аст? Чӣ кор кард Мелис? Гап зан охир. Духтарҳо, аз барои Худо, чӣ гап аст, а? Мелис, росташро гап зан. Чӣ гап шуда истодааст? Ман ту хушбахт шавӣ гуфта. Ман хушбахт шавам гуфта, ҳа? Ту маро ахмақ мекунӣ, Мелис. Ту чӣ хеле ин қадар одами паст шуда тавонистӣ, Мелис, ҳа? Хонум Миҷгон, аз барои Худо, ин гуфтаҳоятон нодуруст аст. Шумо дар бораи кадом зан гап мезанед? Ман намефаҳмам. Кадом зан? Ҳамон зан. Намедонам, нагӯед лутфан. Аммо намедонам, хонум Миҷгон, намедонам. Хотираам хуб нест. Шумо аз ман бошед, вай зан аз кист? Ман аз куҷо донам? Зиё гуфта омад назди даратон. Баъд ман Зиё ҳастам? Не, яъне қатъиян ту Аҳмад ҳастӣ. Яъне айни замон ман ҳеҷ гуноҳе надорам, бегуноҳам? Охир 2 рӯз аст, ки ду занро дар назди дарат мебинам. Хайр, якумашро ҳаёташро наҷот додӣ гӯям, дуюмашро чӣ гӯям? Ӯро ҳам ҳаёташро наҷот додӣ. Ту наҷотдиҳанда ҳастӣ? Намедонам, ман кӣ ҳастам? Ту устоди дин ва ахлоқу одоб ҳастӣ. Дигар ҳеҷ касе нестӣ? Хуб, тамом. Айни замон проблема чи аст? Проблема чист? Охир ту ин хел набудӣ, Аҳмад. Ҳозир аз пушти дарат занҳоро пеш мекунам. Аммо гӯш кунед, ман инҷо гуноҳе надорам. Гуноҳ ҳамон Зиё гуфтани кас мебошад. Хуб, аммо дар пушти дари шумо чӣ кор мекунанд? Раванд ба пушти дари Зиё? Ман ҳам намедонам. Раванд пушти дари ҳамон Зиё. Чаро пушти дари ман меоянд? Аммо барои чӣ шумо ин қадар ин ҳодисаро воҳима мекунед? Ман намефаҳмам. Ҷаноби Аҳмадҷон, ҷаноби Аҳмадҷон, яъне ман шуморо бовар мекунам. Ҳама вақт бовар мекардам. Аммо шумо ҳам ба чашми вай занҳо нанамоед. Яъне ҳолатон бад мешавад. Аз ҳозир ба шумо мегӯям, ман шуморо ба ҳеҷ кас намедиҳам. Не, агар аз хотира гум карданатон истифода бурданӣ бошад, вай занҳо аз пушти шумо рафтан гиранд, ман дар пеши онҳо меистам, зада меравам, шикаста меравам. Яъне ҳеҷ кас ба ишқи ману ту монеъ шуда наметавонад. Наметавонад. Мешиканам, мезанам, яъне маҷах мекунам. Накунед, хонум Миҷгон, лутфан накунед. Накунам мегӯед? Яъне шумо тарафдори вай занҳо ҳастед? Шумо ин хел набудед, ҷаноби Аҳмад. Яъне вақте диламро меранҷондед, ҳамзамон бароям ғамгин мешудед, аз пасам медавидед. Шумо бисёр дигар шудед, тамоман тағйир ёфтаед. Тамом. Гап намезанам ман, қаҳр кардам, хомӯш меистам. Не, ман бо ин зани девона азоб мекашам. Девона аст, девона. Ман ба ту чӣ бадӣ кардам, Зуҳро? Ман барои хубии ту кардам ҳамаашро. Аллоҳ, маро ахмақ мекунанд, девона мешавам. Ту ба ман гуфтӣ, ки Мелис Зиё зинда аст, гуфтӣ. Чӣ? Э, чӣ хел дурӯғ гуфтам. Росташро мегӯям ба шумо. Бо чашмони худам ӯро дидам. Боз чанд бор бо ӯ вохӯрдам охир. Ин ҳам девона шуд. Қасам мехӯрам, ки девона шудааст. Ба ту бовар намекунам, Мелис. Ба ту бовар намекунам. Ту як одами дурӯғгӯ ҳастӣ. Вай, ман чӣ шуданашро намефаҳмам. Росташро мегӯям, Зуҳро, суроғаашро ҳам ба ту додам. Аз пасаш рафтӣ охир. Чӣ, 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 чӣ? Суроғаашро додӣ? Аз ҳад гузарондед. Чӣ гап аст ин? Ин чӣ гап аст, а? Набояд ин корро мекардӣ, Мелис. Набояд мекардӣ. Ман асло туро намебахшам. Ҳозир девона мешавам. Ман чӣ кор кардам ба ту? Ман фақат туро ба дӯст доштаат якҷоя кардан мехостам. Ҳамин буд гуноҳи ман охир. Ба куҷо омадӣ маро, ака? Хомӯш бош, ман ҳам чизеро намедонам. Бо дӯст доштаам маро якҷо кардан мехостӣ, ҳа? Ту чанд рӯй дорӣ, Мелис? Ҳа? Айбро намедонӣ? Ту аз ман чӣ мехоҳӣ? Гап зан охир, гап зан! Ту аз ман чӣ мехоҳӣ? Мелис! Зуҳро! Мелис! Шумо чӣ гуфта истодед? Дар бораи чӣ гап мезанед? Медонӣ ту кӣ ҳастӣ? Ту дар ҳаёту оилаи ман бевиҷдонтарин, бедилу бемеҳртарин инсон ҳастӣ. Зиё, Зиё зинда аст гуфта маро ба хонаи дигар кас равон кардӣ. Ту ҳамаи инро чӣ хел ба ман раво дидӣ, ҳа? Не, аз ростӣ ман туро ба суроғаи асосӣ равон кардам, Зуҳро. Ту як дурӯғгӯи паст ҳастӣ. Асло дигар номи Зиёро ба забон нагир. Аз ин пас ба ягон ҳарфи ту дигар ман бовар намекунам. Ту аз ман чӣ мехоҳӣ, ҳа? Чаро чунин кардӣ, ҳа? Ман асло ба ту бадӣ накардам ва бадиро ҳам аз ту интизор набудам. Ту чаро бо ман чунин мекунӣ? Аммо ман медонам ки чаро ту чунин кардӣ. Чунки ҳеҷ кас туро дӯст надошт, балки маро дӯст дошт. Тамоми мардҳо. Чағатай, ту ӯро дӯст доштӣ, аммо ӯ маро дӯст дошт. Бас ҳамин часпидӣ. Маро ҳамроҳ накунед. Аммо ӯ ҳам маро интихоб кард. Барои ҳамин ту аз ман ин қадар нафрат дорӣ, ҳа? Магар ин гуноҳи ман аст? Аз ҳамин сабаб ту маро бад мебинӣ. Аммо барои чӣ туро дӯст доранд? Барои чӣ туро дӯст доранд? Барои чӣ туро ба занӣ бигиранд? Ту боре аз худат пурсидӣ магар? Ту як бечора ҳастӣ. Бечора. Яъне аз пушти келаси беномус фикри Зуҳроро вайрон кардаӣ, а? Аммо бобо. Чӣ бобо? Чӣ хел бобо? Зуҳро дирӯз аз пушти вай сохтакор қариб худкушӣ мекард. Ин дурӯғҳоро ба сари ӯ бароварда ӯро куштан мехоҳӣ? Ман аз наберам мемондам. Бори дигар номи ӯро дар ҳамин хона шунавам, асло туро намебахшам. Ҳа! Мелис, бар падар давлат ту бар ин духтара шармандомон кардӣ. Аз туи хел умед надоштам. Ҳайф. Офарин, Мелис, офарин. Дар назари бобоят шум шудӣ. Офарин, худо туро занад. Ман чӣ хел духтар калон кардам. Ака, чӣ гап аст? Ту маро ба куҷо овардӣ? Ман ба ту ҳамашро нақл мекунам, аммо мо бояд аз ин ҷо гурехта равем. Мо ҳам бояд чӣ кор кунем? Барои мактаб либос ва ғайраро бояд харем. Хоҳарам, биё, биё. Шавкат, самбусаҳоро ба мисли роға бибар. Коллеҷи Усламаз? Бале, ба ошхонаи мактаб бибар. Фаҳмо, ин донишҷӯи ай пирашки бо самбуса дагзаштанд. Эй Шавкате, эй дар ҳолат бумру. Мо диплома гирифтем ки самбусакашак шавем? Алло, Селин. Зуҳроҷон, ҷонам, чӣ гап шуд? Чаро гиря мекунӣ? Селин, ман аҳволам бад аст. Аз ҳама чиз хаста шудам. Ҷонам, омада туро барам ё ин ки ту худат меоӣ? Ягон ҷо нишаста суҳбат кунем, шояд каме ором шавӣ. Аз ин пас ҳеҷ чиз намехоҳам, Селин. Аз зиндагӣ кардан ҳам намехоҳам ман. Зуҳро, худоё тавба, ин духтар ани худашро ягон кор мекунад. Аз ту нафрат дорам, Мелис, нафрат. Нафрат дорам. Оқибат рӯи асосиятро нишон додӣ, Зуҳро. Барои чӣ мардҳо маро дӯст намедоранд, ҳа? Аз ин хулоса баровардӣ ки ман бечора ҳастам. Лекин ман ба ту хубии калом кардам. Дар куҷо будани домулло Зиёро гуфтам. Беақл, ҳам ӯро наёфтӣ, ҳам маро гунаҳкор кардӣ. Хуб, аммо чӣ хел шуд? Ман ба ӯ суроғаи дурустро додам ё ин ки ба дигар ҷо рафта бошад? Ай, ақлам намегирад. Устод Аҳмад, як хоҳиш доштам аз шумо. Бифармоед, устод. Нақшаи соли гузашта буд ку? Бале. Ҳамонро меовардед, як камбудӣ дошт. Нақшаи солона? Бале. Хуб, майлаш, меорам. Хуб, раҳмат. Нақшаи солона мегӯяд. Хонум Мижгон, салом. Устод аз ман нақшаи солона пурсид. Аҷабо, ин нақшаи солона дар куҷо бошад, а? Инҷо биё, духтарам, биё. Духтарам, ба устод Аҳмад бигӯ, ки ҷевонашро бинад. Духтарам, бигӯ ҷевонашро бинад. Устод Аҳмад, ҷевонатонро бинед. Духтарам, аз хонум Мижгон бипурс, ки ҷевонам дар куҷост. Ақлам. Духтарам шӯхӣ мекунад, шӯхӣ. Устод Аҳмад бо ту шӯхӣ мекунад. Набошад, намедонад, ки ҷевонаш дар куҷо аст. Ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Рав, тез дарсҳоятро бихон, зуд. Э, ба духтар дод назан. Э, камтар бо диққат шавед, намешавад, ҳа? Гум кардани хотиратонро мефаҳманд. Бо диққат бошед, лутфан. Худоя, тавба, ман чӣ кор кардам? Духтарро ба ин кор шумо ҳамроҳ кардед. Барои чӣ ҳамроҳ мекунед? Барои он ки ман бо шумо гап намезанам. Яъне агар дар вазъияти ногувор намемондед, гап намезадам. Майлаш, гап задан нахоҳед, гап назанед. Аммо ҷевонам дар куҷо аст, ақаллан ҳамонро гӯед. Дар утоқи устодон. Кадомаш аз ман аст? Он ҷо ҷевон бисёр аст. Аз тарафи рост сеюмаш. Аз тарафи рост сеюмаш. Хуб, майлаш, ташаккури зиёд. Майлаш, қаҳр кард, хуб шуд, каме бошад аз ӯ халос шудам. Уф, ба ман танҳо хонуми Мижгони девона ёрдам медиҳад. Ҷаноби Аҳмад, ҷаноби Аҳмад, ин маротиба шуморо бахшида метавонам, аммо ба ман ваъда диҳед, ки хонуме, ки дари шуморо омада зада буд, дубора сураташро назар намекунед. Ваъда диҳед, ҷаноби Аҳмад. Майлаш, ваъда медиҳам, тамом. Ваъда медиҳед, Аҳмад? Майлаш, ваъда медиҳам. Хуб, майлаш, рафтем ба ҳуҷраи устодон, ҷевонатонро ёфта диҳам. Духтари хушрӯям, ба ман нигоҳ бикун. Мелис ҳама вақт туро рашк мекунад, ту ҳам инро медонӣ. Аз рашки зиёд чашмонаш давр мезанад. Маълум аст, ки ранҷондан мехоҳад. Мелисро аҳамият надеҳ, вай беақл чӣ кор карданашро намедонад. Ман аз ӯ ҳисоби инро мепурсам. Ту дили хубатро ҳеҷ ғамгин макун, накун. Майлаш, ба ман нигоҳ бикун бо чеҳраи хандон. Духтари хушрӯяки ман, ба ин кор даст намезанӣ, а? Ба чӣ хеле кор, бобо? Яъне корҳои дирӯз кардагият. Чӣ кор кардам? Болои бом баромадӣ? Ба чӣ шудааст? Чӣ хел чӣ шудааст, духтарам? Худкушӣ мекардӣ, худо нигаҳбонат бошад. Чӣ хел худкушӣ, бобо? Худкушӣ накардам. Пас ту барои худкушӣ набаромада бошӣ, барои чӣ баромадӣ? Худкушӣ мекунам гуфта доду фиғон кардаӣ. Зоғи сиёҳ биёяд гуфта дод задам. Чӣ? Зоғи сиёҳ? Зоғи сиёҳ магар номи дигарии калтакилас нест? Яъне Зуҳро як арвоҳ омада ҳаёти туро наҷот диҳад, ту ҳаминро мехостӣ? Зуҳро, ба ман нигоҳ кун. Ту маро тарсонда истодаӣ. Натарсед, бобоҷон, худатонро ғамгин накунед. Ҳамааш гузашт. Яъне ҳамин хел, Зуҳро, ҳа? Ҳатто худкушият сохта буд. Ман бошам, ба ту бовар карда дилам сӯхт. Тамоми беақлиямро ман ҳисобашро додам. Ин чӣ хеле бо ақл бошад, ки домулло Зиёро наёфт. Хуб шуд, ки наёфтӣ. Аз ин пас асло ӯро намеёбӣ. Ба ман он гапҳое, ки задӣ, ҳисобашро як ба як аз ту мепурсам. Ҳатман мепурсам, ҳатман. Ягон кас ҳаст? Як бор нигоҳ мекунед? Марҳамат, духтарам. Дар ягон ҷой дари масҷидро тақ-тақ намезананд. Инҷо хонаи худо аст. Марҳамат, даро, даро, бизан. Ман намехостам шуморо нороҳат кунам. Астағфируллоҳ. Домло нестанд? Домло? Домло манам. Домлои ҳақиқӣ. Марҳамат, ба шумо чӣ хизмат кунам? Шумо вай ҳастед? Вақте ки Зуҳро болои бом баромад, шумо баландгӯякро гирифта дод задед. Ҳамон домло шумо нестед? Як дақиқа, як дақиқа. Ҳозир ба ёдам омад. Ҳозир хонум. Ҳамон духтаре ки домлои сохтаро дӯст медошт, намехе не? Бале, домло, ман барои ҳамин шуморо нороҳат кардам. Марҳамат, ба шумо чӣ хизмат кунам, хонуми зебо? Дугонаи шумо чӣ мушкил дорад? Домло, аз мурдани домло зиё як сол гузашт. Рости Зуҳро хуб буд, худашро оҳиста оҳиста ҷамъ карда истода буд. Аммо вақтҳои охири ақлаш боз дар ҷояш нест. Домло, гап дар байни ҳар дуямон монад, ҳар чизҳоро мебинад. Мурдаҳо, авроҳо, ҳамин хел чизҳоро. Худоё, тавба, тавба, тавба. Духтарам, ин чизҳое ки ту нақл кардӣ, ба ман ростӣ тамоман алоқае надорад. Домло, дугонам қариб ақлашро аз даст додааст. Духтурҳо мегӯянд, ки бо гузашти вақт соз мешавад, аммо нашуд. Охирон бор ба телефон гап задем, ягон умед набуд. Домло, Зуҳро барои ман зарур аст. Дӯстам, хоҳарам, ҳама чизам аст. Барои ҳамин ба ғайр аз шумо дигар ҷой рафт надоштам ва боз домлои маҳалла гуфта наздатон омадам. Хуб кардед, хуб кардед. Аммо аз ман чӣ мехоҳед? Ман ҳаминро дарк накардам, духтарам. Домло, чӣ вай бо даму нафасатон ба Зуҳро сура хонда куфсуф кунед? Майлаш, мехонам. Бо хости Худо мехонам. Майлаш. Шифодиҳанда Худост, яъне хоҳад шифо медиҳад, нахоҳад не. Оҳ, иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Баъд домло, як чиз пурсам, гарантия медиҳед? Ҳеҷ хел гарантия? Чӣ хел гарантия, худоя тавба? Инҷо магар мағоза аст? Шуд, шуд, домло, асабӣ нашавед. Ман ин хеле гуфтанӣ набудам. Яъне шумо бо даму нафасатон Зуҳроро суфкуф мекунед. Намедонам, баъд аз он фикрҳою хаёлҳои ӯ аз сараш мерафта бошад, а? Хонда намехонаму, лекин он тарафаш табиист, ки дар дасти Худованди меҳрубон аст. Дуои ман мустаҷоб мешавад, инро Худо медонад. Ба духтур нишон додед? Домло, чӣ хел нишон надодем? Албатта нишон додем, аммо фоида накард. Модом ин хел аст, мехонем. Ба хайр аст, иншоаллоҳ. Меравем. Духтарам, дигар бо ин либосҳоят ба масҷид набиё, ки моро гунаҳкор мекунӣ. Аз васвасаи шайтон Худо нигаҳ дорад. Хуб, бачаҳо, ҳаминро донед, ки дар ҳаётамон чизе ки рух намедиҳад, мақсади худро дорад. Яъне бо ягон мақсад дар ҳаётамон рӯбарӯ мешавем, яъне ҳамин хел. Эй духтар, ин аҷиб нест? Устод Аҳмад ягон бор ба китоб нигоҳ карда дарс нагузашта буд ку? Хайр, чӣ мешавад агар ба китоб нигоҳ кунад? Ту аввал китоби худатро кушо, ана баъд дар бораи устод гап зан. Масалан, бачаҳо, майдони варзишӣ, дастоварди калон. Агар ба таърих нигарем, қалъаҳо, қасрҳо, масалан қалъаи Ҳисор ва ғайрҳо. Ҳамин тавр не, инҳо ҳамашон бемақсад сохта нашуданд, ҳамашон барои коре офарида шуданд. Бародар, устод мақсад гуфт, ба ёд омад. Куҷо шуд вай писар? Ба мусобиқа дер мемонед. Ҳозир меояд. Чаро ту ин қадар шитоб дорӣ, додар? Гӯш кун, ман ба ту як чиз мегӯям. Мо ин корро набояд дар дарси устод Аҳмад мекардем. Кош ки дар дарси муаллимаи Бону мекардем. Нигоҳ кун, ба ҳар тараф нигоҳ мекунад. Хуб, он вақт ба мусобиқа дер мекардем. Ту инҳоро фикр намекунӣ? Ман ҳамаашро ҳал кардам. Ту ба ман бовар кун. Майлаш, майлаш. Масалан, ҳар куҷое ки биноҳои бо ҳашаматро мебинед, ҳатман бо мақсаде сохта шудаанд ва марому мақсадеро ифода мекунанд. Агар ба мусобиқа дер кунем, ба хуб. Писарам, масалан, мақсади ту чи аст? Не, не, ту. Нафаҳмидам, устод. Дар вақти дарс ту чӣ гуфта истодаӣ? Гап назадам, устод. Ҳушу гӯшам бар шумост. Маълум аст, ки дар куҷост. Узр, узри зиёд, устод. Шин, узр мепурсидааст. Дар ин ҳаёт бемақсад ҳеҷ чиз офарида нашудааст. Даро. Дарсро халал мерасонам, аммо ба директор Ортиқ ва Ҷунайд дар корам. Ба хайр аст, иншоалло. Ҷунайд ва Ортиқ? Ҷура, аниқ ин дафъа кор фош мешавад, ман метарсам. Хомӯш шав. Равед, равед, бемақсадҳо. Раҳмати калон, устод. Ба ин самбусафурӯшим 210 сол кор кунам, қарзи қиморро баргардонда наметавонам. Вақтҳои пеш хуб буд, як проблема мешуд, бародарам омада ҳал мекард. Худо раҳмат кунад Акиласҷон. Салому алайкум. Алайкум салом. Самбуса фармоиш додан овардам. Тамом, марҳамат ба он тараф. Зинда бош, ака. Боварӣ ба охират инсонро баъд аз мурдан аз фикри он ки чӣ гап мешавад дур карда, онро аз тарси мурдан наҷот медиҳад. Ба хотири ҳамин зарур аст, бачаҳо. Чӣ гап аст, писарам? Устод, директор Фурқату Денизро ҳам мепурсад. Фурқат ё Дениз? Чӣ гап аст? Худоя тавба. Хайр, равитон набошад. Куҷо мераванд? Намедонам. Ман ака самбусаи кадугию алафӣ гуфтӣ овардам барои кор. Гӯш кун, Шавкат, ман ба деҳот назди модарам меравам. Ин ошхонаро фурӯхтанӣ ҳастам. Ягон харидор нест ва худат намехарӣ инро. Инро бин. Одами аҷоибӣ, ба худо. Як самбуса овардем, гуфта ошхонаи мактаб омада месупорӣ. Акаҷон, ман безорум аями мактаб. Дар давраи кӯдакӣ ман дарсҳо мегирехтам. Чӣ хел ман мактаба ба гардан мегирам? Ба гардан намегирам, акаҷон. Ин номумкин аст. Лабай, бале, тайёр аст. Ҳозир мебиёрам. 200 квадрат зиёдтаи. Эй, куҷо шудан инҳо? Тамом, ором шав, ҳозир меоянд охир. Дер мемонем. Майли, ака, паноҳ ба худо. Шавкат, як дақиқа инҷоро нигоҳ кун. Ман ба директор чой бурда мебиёям. Э бача, ту дига одам наёфтӣ? Худоё тавба, инро бине. Нишонаҳои охири замон айда. Ака, як ходок тайёр кун барои ман. Барои ман бошад қаҳва. Гап нест. Бо ягон орзуи дига дорӣ? Не, дига ҳеҷ чиз намехоҳем, ё худоё тавба. Мускулош мускулои нопагадӣ борӣ, бо рагардиша бина, ин рӯ сиё кӯдак. Ин кӯдак сар паравайрон кард ки. Самбуса бугу тайёр кунам. Худо кай куҷо мефаҳму? Як ходоки нони лутфан. तू ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा जुनू, तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रूह का सुकून, तू ही अखियों की ठंडक, तू ही दिल की है दस्तक, और कुछ ना जानू मैं, बस इतना ही जानू, तुझ में रब दिखता है यारा, मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता Худо фармудам. है यारा, मैं क्या करूं। Худою тавба. Як ходоки нони диҳед лутфан. Аз куҷо ин коргарҳоро меёбанд? Бахшиш, шумо навкорро шурӯъ кардед, ҷаноб? Ба шумо мегӯям, намефаҳмед? Худоҷонам, ин девона аст, чӣ аст? Муаллимаи Бону. Лабай. कैसी है ये दूरी, कैसी मजबूरी, मैंने नजरों से तुझे छू लिया। Бону. कभी तेरी खुशबू, कभी तेरी बातें, बिन मांगे ये जहां पा लिया। तू ही दिल की है रौनक, तू ही जन्मों की दौलत, और कुछ ना जानू। Шавкат, ай Шавкат, Шавкат бародар. Аренда ҳамиҷара чанд пул гуфтӣ, ака? Нафаҳмидам. Қаҳвахонаро чанд та мегӯӣ? Чӣ саросимае? А бача, чанд сум мефурӯшӣ? Тез бугӯ, вақт рафтеста. 200 та. Ӯ, 200 000 доллар? Бале. А бача, сарта. 1000 донишҷӯ мехонад. Бародар, 1000 донишҷӯ мехона мегӯӣ, бо нақша 200 000 гуфтеста, ба худо. Ин маҷбурӣ нест, бародар. Дарси лаънатӣ кай тамом мешуда бошад, кай занг мешуда бошад. Уф. Бачаҳо, фаромӯш накунед ки дарси ояндаи мо пешатро нигоҳ кун, хира. Мавзӯъ дар бораи маърифати суханронӣ аст. Даро. Бахшиш, устод, директор Фарруха Ҳабибуллов Наҷиблоро фарёд дорад. Эҳа, э чӣ гап ҳасте? Дар синф ягон писар намонд охир. Аъзамро ҷиғ назад? Не, устоду, хабаркаша. Худоё, тавба. Равед канӣ. Дарсои хуб, устод. Раҳмат. Ин бачаҳо чӣ кор мекарда бошанд? ҳоло ҳам ин духтар ҳамон сохтакорро дӯст медорад? Э, ман инҷо сохтакор буданашро гуфта будам, аммо шумо ба ман бовар накардед. Акнун дидед, гапи ман шуд, а? Ин домоди ту як сохтакор аст, домулло нест, сохтакор аст, беномус аст. Ай, саттор, саттор. Ман шуморо шинохтам. Шумо вай ҳастед, ба ҳавз афтидагӣ. Муҳим нест, ҷаноб, муҳим нест. Барои бахшидани гуноҳҳоямон ман назди Худо дуо мекунам, шумо ҳам дуо кунед. Бобоҷон, ман барои беҳбудии ҳолати равонии Зуҳро чунин роҳи табобати суннатиро интихоб намудам. Домуллоямон дар ин соҳа мутахассисанд. Зуҳроро каме суфкуф кунад, фоидааш мекунад. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ, духтарам, мутахассис гуфтани гап нест. Бинед, чӣ хел хоксоранда. Чӣ қадар рост фикр кардӣ, духтарам. Домулло, ман хафа нашавед, бори дигар хуш омадед. Муҳим нест, ҷаноб, муҳим нест, хуш бошед. Домулло, Зуҳроро аз майнааш фикрҳои бадро гирифта пардохтан лозим. Он мелисаш бошад, корҳоро харобу вайрон карда монди, яъне. Аҳа, боз чӣ шуд? Боз чӣ шавад, боз чӣ шавад? Домулло Зиё зинда гуфта, шодӣ карда, болои ин суроғашро додааст. Вай зинда нест, вай мурд, мегӯям, мурд. Тамом, тамом. Фариштаи марг ҳазрати Азроил алайҳиссалом аз гуноҳаш ҷони ӯро иншоаллоҳ гирифт. Албатта, ман дар назар доштам, ки ҷони мурғро гирифт. Шумо девонаед? Ҳеҷ хеле гап занед, боби Акрам. Духтарам, ту мутмаинӣ, ки ин домуллои ҳаққонӣ аст? Ин ҳам мисли Зиёи мулло келаси сохта набошад? Ҳоло ҳам дар ғафлат ҳастед шумо. Манро ба домуллои сохтакор монанд кардан танҳо кори ғофилон мебошад. Ман домуллои ҳақиқиям, домуллои ҳақиқӣ. Домулло, агар бемалол бошад, мо оҳиста оҳиста ба ҳуҷраи Зуҳро бароем, яъне атрофро бисёртар асабонӣ накарда. Биёед. Меравем. Рафтем, бобоҷон. Эҳтиёт кун, боби Акрам. Ана боз як балои дигар. Устод Аҳмад ҳеҷ чизро нафаҳмид охир. Э, не, аз куҷо, ӯ ҳолам ҳамон устоди девона аст охир. Ман ба ту гуфта будам, додарам, ягон хел нашудааст, ҳоло ҳам ҳамон калакадо аст. Ҳама чизро гирифте, дер накунем. Гӯш кун, бародар, ман як-ду рӯз пул ҷамъ карда ин ҳамҷара мехарам, лекин ягон каса бо нафурӯшиш. Ман 200 000 да ҳамҷара мехарам, 200, фаҳмидӣ? Гап нест. Мара даста, бародар, мардака лавзу шалор. Бефарво бош. Бачаҳо, ба кадом мусобиқа меравед? Либосҳои танамонро намебинӣ, додар? Туро пурсанда мондаанд охир. Ба кадом мусобиқа меравед? Устод, устод. Мусобиқа не, устод. Посбон моро ҷеғ зад, барои ҳамин мо дар инҷоем, устод. Чӣ гап аст инҷо, устод? Устод, ба худо айби мо нест. Директор гуфт, ки дар ҳамин ҷо интизор шавед. Мо бошем, мунтазир ҳастем. Қасам мехӯрам, директор моро ба инҷо даъват кард. Намедонам, барои чӣ даъват кард охир. Ин либосҳоро ҳам директор ба шумо дода бошад, а? Хонум, инҳоро чӣ кор кунед? Устод, чӣ гап аст? Чаро дар дарс нестед? Ба худо, устод, ман ҳам инро аз шумо пурсиданиям. Яъне бачаҳоро ба мусобиқа даъват кардаед? Ба худо, ин формаҳоро барои шумо тайёр карданд. Гиред, гиред, устод, инро барои шумо гиред. Аҷабо, тариқи телевизион дар ҳузури миллион тамошобин таклифи хонадоршавиро кунам. Туро дӯст медорам, Село, бо ман хонадор шав. Не, не, ин воимаи бад мешавад. Ҳатто духтар аз ин метарсад. 100 туфангро пуф карда дар дари хонааш монам ва дар он ҷо ба ӯ таклифи хонадоршавиро кунам. Не, ин корро аз мо дарафтааст. Ҳамин хел нест? Майла, Саймурод. Хуш омадӣ. Шавкат Сагара худодо дида. Бале, бале, аниқ ҷояшро медонад. Он хушрӯча чунон пушамро бурдааст, ки бо калити мағоза мотосиклро мекушоям. Тавбае, мешинайда. Кира фиреб кунем, я 200 000 биканем? Сардора, ман ба шумо табар мегӯям, шумо ба ман кенман меоред. Ин чӣ гап аст, аз барои худо? Айни замон шумо маро дастгирӣ накарда истодаед. Ман дар ин ҷо дармондаам, аз шумо ёрӣ мехоҳам. Хонум Селинро ба хонадоршавӣ таклиф мекунам. Ҳозир ба сарам ягон фикр намеояд. Ба ман ёрӣ диҳед, мегӯям. Шумо ба ҷои ёрдам додан бурутота сих карда гапа то метӣ. Ҳам мардак шогирдта ёрдам наметӣ. Э, беақл, ту бо Селен ҷонат гаранг кардӣ. Ман Келаз мегӯям, Шавкат мегӯям. Ту ҳолам таклифи хонадоршавӣ мекунӣ. Келаз, Келаз мегӯям. Левин таранҷонӣ мефрия, меравам. Ба ҳеҷ куҷо намеравӣ. Карта Келасро медорем. Сардора, ман полисам, мурдаковак нестам. Ин аҳмақ дар куҷо зиндагӣ кардани карта Келасро аниқ медонад. Рафтем, ӯро таъқиб мекунем, рафтем. Баъзан қаҳр мекунам, мегӯм, дигар қатит кор накунам. Бехаб кун. یا جن باشه یا دیو باشه یا پری باشه، هر چی باشه نباشه، از وجود این بنده دور باشه. خداوند بزرگ به تو شفا بخشد دخترم. آمین، آمین. Домулло, ба фикри шумо ман чиро дида бошам? Ҳама мегӯянд, ки арвоҳ дидам, аммо ин тавр шуда метавонад? Зинда буданаш мумкин аст? Имкон надорад, асло имкон надорад. Ҳеҷ. Ҳеҷ. Ман ба ин тавр чизҳо асло эҳтимол намедиҳам. Ман ҷанозаи ӯро хондам. Зиё мурдааст, ҳатто устухонҳояш пӯсиданд. Дар қабр морҳо, каждумҳо ӯро, баданашро мехӯранд. Шояд тамом ҳам карда бошад. Ой, домулло, ин хел нагӯед, лутфан, ҳолам бад мешавад. Тамом, гӯем, ки Зиё мурдааст, арвоҳаш дар атрофи мо давр мезанад. Рӯҳ вертолёт аст? Магар рӯҳ давр мезанад? Рӯҳ аз тарафи худованд як амр аст. Аз куҷо ин гапҳои бемаъниро мебофед, ман намефаҳмам. Лекин, бобоҷон, вай давр мезанад, арвоҳаш. Давр мезанад. Давр намезанад, ҳеҷ давр намезанад. Ҳеҷ. Вай бисёр бад буд, як бандаи гунаҳкор буд. Вай дар қабр аз сабаби азоби бисёр асло аз он ҷо халос шуда, арвоҳаш дар ин ҷо давр намезанад, яъне барои ин фурсат намеёбад. Қабр ӯро аз ду тараф зер мекунад, чунон зер мекунад, мана ҳамин тавр зер мекунад. Тавба, тавба. Ӯ дигар вуҷуд надорад. Домулло, пас ман киро дидам? Эҳтимолан аз се нафар як тои он ба вай девона сураташ монанд будааст. Ӯро дидам. Бале, ҷонам, баъзан инсонҳо аз андӯҳи зиёд ҳар чизро мебинанд. Ман ҳозир куфсуф кардам. Худои таоло шифо медиҳад, иншоаллоҳ. Дигар ӯро намебинед. Ман мехезам. Домулло, шуморо то дарвоза гусел кунам. Раҳмат. Дигар ба назари шумо наметобад. Раваду вай сохтакор зинда бошаду арвоҳи ӯро дидед? Иншоллоҳ. Зуд ба ман занг занед. Ман дар он ҳолат то даруни қабраш арвоҳашро пеш мекунам. Худованд шифои комил ато кунад. Домулло, раҳмати калон, хайр, хайр. Саломат бош, саломат бош. Бемаърифат. Зуҳро ҷон, биё ҷонам, биё асала, мо ҳам равем. Тамом, Серин ҷон, меравем. Мурдааст, пусидааст, дидӣ? Тамом ҷонам, тамом. О худоё. Хуб, ман бисёр дар ҳаяҷонам. Ба ин бачаҳо чӣ ҷазоро муносиб донем? Ҷаноби директор, аз рӯи қоидаи аввал ҷазои огоҳӣ ва танбеҳ кардан, дар ҳолати такроршавӣ аз мактаб пеш кардан, боз такрор шавад алоқа бо таҳсил қатъ кардан. Дуруст аст? Бале. Шумо чӣ мегӯед, устод Аҳмад? Ҳар замон гуноҳе мекарданд, дастгирияшон мекардед. Яъне имрӯз тарафи шогирдонатонро намегиред, устод? Устод аниқ моро дастгир мекунад. Иншоллоҳ. Ба худо ки ба ман бошад, аз мактаб пеш кардам. Хомӯш, хомӯш. Хомӯш истед. Бешӯхӣ мегӯӣ, устод? Агар сабуктар карда гӯем, таҳсил накунанд ҳамеша. Хомӯш, бачаҳо. Аҳмад, ҷаноби Аҳмад. Яъне дар синфхона шумора кам мешавад, ба роҳат дарс мегузарем. Устод, ба худо падарам маро мекушад. Лутф кунед охир. Устод, шумо ҳеҷ гоҳ чунин корро намекардед, номардӣ накунед ай. Ҷаноби Аҳмад. Яъне аз ҳама вазнинтарашро гӯям, як ҳафта ҳоҷатхона тоза кунам. Яъне дигаргунӣ мекунем. Мешавад? Ақлат ба ҷояш омад, акнун ба тамошо меравӣ. Мори сиёҳ, зани дурӯғгӯ. Аз пушти ту шуда падарам ва модарам ба ман душман шуданд. Ҷавоби инро ҳатман медиҳӣ. Домулло Зиёрро ба ту намедиҳам. Аҷина.